Ятагон твор шофёро, херм дар кисидину. آدرس تو از کجا پرسان کنم، یگان یگان شب تو را مهمان کنم. آدرس تو از کجا پرسان کنم. Инами как, инами как мара маҷбур кестай, об мега. Овод фордай, овод фордай, об мехӯрӣ, бира бихар, бихӯрӣ. Хайна, братано, зана гирифтем, туёра гузарондем, кредитора дар гардани падар модар задем. Зан 100% жа деюм ҳафта омиладор. Зиндагӣ. Анака рафтем арӯскӯӣ. Дандадан, дандадан, дандадан. Нахандахтара, ҳамаш айби шумо. Ҳам вақти мо нахондем, нахондем, ҳамин коридор ба коридор гаштем, арсомона бинем, арсоро бинем, ай даст рехтем. Ахиран коридоро моро нағзи чой коридорои Россияро фақат шпаклё, шпаклё карда гаштем. Дандадан, дандадан. Хушхабар ба тамоми мардон: акнун мушкилоти шумо бартараф хоҳад шуд. Аксарияти шумо аз мо талаб кардем, ки ягон доруи гиёҳие, ки барои бақувват кардани мардонагӣ, барои мо тавсия диҳед. Ман ба шумо ана ҳамин доруро аз ширкати Гиёҳдармон, ки бо номи Паҳлавон аст, тавсия медиҳам, ки бисёр сифати аъло ва нархи дастрас, фоидаҳояш хеле зиёд аст, яъне барои табобати простата, давомнокии ҳамхобагӣ, боқувват кардани мардонагӣ, ҳатто иммунитета баланд кардан. Таҳвил, яъне доставка, ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Ҷумҳурии Тоҷикистон, ба шаҳри Душанбе ройгон. Агар барои шумо лозим бошад, худи ҳозир метавонед дар комментария номи моро, яъне Умед, нависед, рақамҳоро барои шумо равон мекунанд. Принимал, коллега паховар. Подожди минуточку. Алло. О, лабайҷон. Не, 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 ҷурам қити, Зафар қити, ҳами да бозор. Янгата, янгата, выручат. О, янга, ном чи? Чарс, чарс. О, чарсик, ҳаминҷа янгаҷон омагай, я 17 Про 1 терабайта ба шумора, я 17 Про Макси 2 терабайта ба хуштоман шагирдтагӣ инаминҷа. Ҷон, хиёнат кардам, ти хоҳарша. You are my everything. Picture Бача, бе рӯз бутед! Алло. Салом алейкум. Ака, ман ҳамсинфи бачат мешавам. Бачат агар бига шав день рождения ҳамсинф май намонуш биравам. Дурӯға мега, дискотека меравам. О, не, ман намеравам. Мара отам фаҳмид, зад. Тура модар гӯши биза бачата. Хонаи мо да ҳеҷ кас. Ота! Омадим ҷода, ота! Ки ту чӣ омадӣ? Бачату мохи айраси омадам. О, бача. Созӣ. Саломатиё. Чанд чӣ оварда? Чӣ кардӣ? Москваам азоб. Чӣ оварда? Бибинам. Азобай Москва. Чия? Кепчика ашсма? Ира ман ҷа як хола худо кеса будам падар. Худо ман хушругу? Худо. Ё чия? Ин защита барои футбол? Ман футбол накунам. Охи, та барои шаб. Иш чия? Зурма. Охи, падарка набуд дигар. Чӣ? Чанд сим овардам? Шумо кор. Чӣ? Ту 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 накун? Намеомадам. Гӯша? Ха. А, Ман хайвон мерам. бира. Локо. Вақте ки охирон ҳамсинфтам зан мегирад, баъд авҳоли ту. Акаҷон, ёрдам кунед. Ягон чиро бардоштан дар корай? Не, ака, ягон сумта. А, пул. Да ҳамин хунукиро мебуроен, а? Хай, набуроем, ака, намешава. Корай, а? Ова, ова, кор бора ме. Э, наход 2 сомон бити, э. Э? Э, э, надорад. Э, бача, дар пеш ин қадар гадо. Ман нахоб ха гадои пас бошам, ки ту мара 2 сомон бити. Э, ҳамин 2 сомон доштам, бировардам, додуму дохи, бо чӣ? А, надоштӣ? Хай, бугӯ ки надоштам, охи. Мо обрӯ дорем дар ин ҷо. Ман буги на 2 сомонараво. Э, бача! О, бача надора, буги сумао, не ки дига пеши ман набу. Фаҳмидаста? Э, мо як гадои састаянидор дағалтидем, ку ин мошин шаби. Э, бача, чо кадеси ту? Акаҷон, ҳайкам берин да як гадои шарманда нашем. Илтимос, акаҷон, ҳайка. Акаҷон, ягон сум хайр кине, ака. Акаҷон, худо соҳиби зантон кина, ака. Чӣ гуфт, соҳиби зан? Ягон сума хайр ка, акаҷон. Чӣ гуфтӣ? Чӣ зан мегирам? Оҳ, акаҷон, худо ҳамин сол зан бигирӣ. Шинаем, ака. Карта дорӣ? Карта дорум, ака. Ина бе номеро шабугум, акаҷон. Ина картаи ман, ака. Ина 100 сум зардум та. 100 сомон, раҳмат. Ҳамин ҳафта худо соҳиби зан кина, ака. Ҳамин ҳафта? Ҳамин ҳафта ина омин факбар, ака. Ина 200 сум зардум. 200 сомон? Гап нест, акаҷон. Ака, пагаҳ соҳиби занат кина худо. Э, не, пагаҳ? Пагаҳ, акаҷон, худо зан. Ина чанд сум медонам, брат, мегзаронам та. Раҳмат, ака, раҳмат. Дуом аз сидқи дил буд, ака. Ман зан мегирам. Зан мегирӣ, ака. Пой. Ин дуои ма туғри мегирӣ, ман худам зан мегирифтум. Мегӯянд ки ҳамин занакҳоро шаҳватшон 7 дараҷа баландтарай, аймо мардо боша 1 дараҷа. Аки шумо тасаввур кунед, ки занҳо ба ҳамин 7 дараҷа шаҳвати баланд ба як мард то охири мурдаашонам зиндагӣ мекунанд ва ҳатто безорам мешавад синни солшон рафтан гирад. Вале мо мардо чӣ? Ба 1 дараҷа шаҳват ба як зан тоқат кардан наметонем. Зани дуюм мехоҳем, сеюм, чорум. И плюс бо арӯс дорем. Хулоса, як бор тасаввур кунед, ки агар мо ними шаҳвати ҳамин занакҳоро медоштем, чӣ гап мешид? Эҳа, мо ба фикрам ҳайвонота ҳашароторам ба занӣ мегирифтем.